17 سپتامبر ҳайати дастаи Алдуҳайли Қатар барои анҷом додани вохӯрии аввали марҳилаи гурӯҳии Лигаи Қаҳрамонҳои Осиё дар гурӯҳи И бо дастаи Истиқлол ба Душанбе омаданд. Бозигарон ва роҳбарияти ин тими қатариро дар фурудгоҳи байналмилалии пойтахт намояндагони Федератсияи футболи Тоҷикистон гарму самимӣ истиқбол намуданд. Дастаҳои Алдуҳайл, Истиқлол, Персеполис ва Алнаср дар гурӯҳи И қарор дошта барои ба даст овардани роҳхати марҳилаи плей-оффи ин мусобиқа миёни ҳам талош меварзанд. Тебқи иттилои ба мо расида, сармураббии Алдуҳайл Эрнан Креспо 22 нафар бозигар, 3 дарвозабон, 7 муҳофизатгар, 6 нимуҳофизатгар ва 6 ҳамлагарро барои анҷоми ин вохӯрӣ ба Душанбе овардааст. Бояд қайд кард ки бинобар сабабҳои ба мо номаълум дар миёни бозигарон ҳамлагари бразилии ин даста Филиппе Каутиньо қарор надорад. вохӯрии дастаҳои мазкур рӯзи 19 сентябр дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии пойтахт доир шуда, рақобати ҷавобӣ бошад 27 ноябр дар Қатар доир мегардад.